президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ваксинаи зидди бемории коронавирусро гирифтааст. дар ин бора ба азия плюс сухангӯи президент абдуфатоҳ шарифзода хабар дод. эмомалӣ раҳмон ҳафтаи гузашта дар суханронияш дар ноҳияи айнӣ гуфтааст, ки ман ваксина гирифтам, ба шумо ҳам маслиҳат медиҳам, ҳатман ваксина бигиред, коронавирус шӯхӣ надорад. хабаре аз коронавирус ваксина гирифтани эмомалӣ раҳмон дар ҳолест, ки моҳи июл дар бораи гирифтори ин беморӣ шудани чанд тан аз хешовандони наздики президент ва зоҳиран ба ҳамин иллат дар гузаштани хушдомани ӯ ӯзбекбӣ асадуллоева ва хоҳари хурдиаш қурбонӣ раҳмонова нашр шуда буд. аммо абдуфатоҳ шарифзода нагуфт, ки раиси ҷумҳур кадом нави ваксина заданд. ӯ гуфт, ки дар ин бора иттилоъ надорад. бино ба иттилои расмии вазорати тандурустӣ, то ба ҳол ба кишвар се намуди ваксина AstraZenecаи аврупоӣ, коронаваки чинӣ ва модернаи амрикоӣ ворид шудааст. ҳамчунин мувофиқи баъзе маълумоти ғайрирасмӣ ба беморхонаҳои ҳукуматии кишвар 3000 вояи ваксинаи Спутник V оварда шудааст, ки аъзои ҳукумати кишварро аз ин ваксина заданд. аммо маълум нест, ки президенти тоҷикистон яке аз ин ваксинаҳоро гирифтааст ё ягон ваксинаи вижаи дигар. вазорати тандурустии тоҷикистон риояи бечунучарои ҳамаи меъёрҳои беҳдоштӣ, бахусус риояи фосилаи иҷтимоӣ ва пӯшидани niqoби тиббӣ дар маконҳои ҷамъиятӣ, ҳамчунин ваксина гирифтан аз коронавирусро роҳҳои аз ҳама муассири мубориза бо пандемия мешуморанд. тоҷикистон аз кишварҳои хориҷӣ, асосан аз Хитой ва Амрико, беш аз 4 миллион вояи ваксинаи зидди коронавирус гирифтааст. аз ҷумла тоҷикистон дар поёни моҳи июл ба таври ройгон аз Амрико 1,5 миллион ваксинаи Модерна ва аз Хитой 2 миллион ваксинаи коронавак дарёфт кард ва аз 28 июл дар саросари ҷумҳурӣ маъракаи оммавии ваксиназанӣ аз коронавирусро шурӯъ кард. ин маърака то кунун асосан бо пойтахт ва чанд шаҳри бузург маҳдуд мешуд. бино ба иттилои вазорати тандурустӣ, то имрӯз дар кишвар беш аз 600 000 нафар ҳадди ақал як вояи ваксинаи зидди коронавирус гирифтаанд, 49 000 ҳарду вояи ваксинаро гирифтаанд.